намебахшам номи албоми ҷадиди овозхон Зулайхо Маҳмадшоева аст ки 10 таронаи ӯро гирд овардааст. Худи Зулайхо Маҳмадшоева дар як суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт, ҳадаф аз таҳияи албоми сурудҳояш хушҳолӣ бахшидан ба мухлисонаш аст, ки моҳҳо боз дар шароити пандемияи коронавирус ба сар мебаранд. ман як албоми хуб омода кардам. Фикр мекунам ки ба ҳамагон писанд меояд ва 10 то таронае ки оле ҳеҷ кас нашунидааст. Зулайхо Маҳмадшоева гуфт, дар таҳияи бастаи таронаҳояш саҳми овозхони тоҷик Манижаи Давлат, ки солҳо боз аз саҳна канор рафтааст, хеле зиёд аст. Зулайхо, ки миёни сокинони Тоҷикистон чун шогирди Манижаи Давлат муаррифӣ мешавад, гуфт, ӯро ба ин маросим даъват кард, вале ширкат кардан ихтиёри ӯ буд. Ман даъватшон кардам, не ки маҷбур накардам. Агар гуфтум хостем биёед, марҳамат, то ҳол аз пушти ҳамин корои эҷоди ман ҳастам. Яъне дар таҳияи албоматаш ба ҳамкорӣ мекард? Бисёр ёрдам кардам, бисёр дастгирӣ кардам, махсус дар ҳамин албом. маросими муаррифии таронаҳои нави Зулайхо бо ширкати як гурӯҳи овозхонҳои тоҷик баргузор шуд. Беҳрӯз Зеваров, продюсери Зулайхо, гуфт, таронаҳои тозаи ӯ рӯзи 20 ноябр дар саҳифаи YouTube ба мухлисонаш пешкаш мешавад. рӯзҳои наздик бо як клипи нав суруди ҷаззоб бо овозхони узбек озода ба мухлисон пешниҳод мегардад. дар баробари овозхонҳо дар ин маросим ҳамчунин Ораш Алоӣ, пизишки эронии муқими Амрико ҳам ширкат дошт ва гуфт, суруду тарона дар ин рӯзҳои пандемия метавонад ба мардум кӯмак кунад то роҳияи болида дошта бошанд. هنرمندان میتونن نقش بسیار مهمی داشته باشند نسبت به بیماری هایی که انگ اجتماعی هست، مشکلات اجتماعی هست و صحبت آنها و پیام های آنها خیلی کمک میکنه به بخش سلامت. Зулайхо Маҳмадшоева тақрибан 10 соли пеш рӯи саҳна омад ва ҳоло миёни ҷавонон мухлиси зиёд дорад. ӯ соли 2014 нахуст албоми худро бо номи «Механдам» пешкаши мухлисон карда буд.